салому алайкум дӯстон. имрӯза мавзӯи мо фарқ байни турникмен ва воркаутер аст. Якум, турникмен ин шахсест ки танҳо бинед чӣ кор мекунад. Турникмен анавин шахс аст. акнун воркаутерро бинед. бародарон, акнун дидем ки турникмен ва воркаутер чӣ фарқ доштааст. Турникмен танҳо дар турник мекашад ва тавом амалро иҷро мекунад. Танҳо дар турник фақат статически амалҳоро, яъне ба количество аҳамият медиҳад. Воркаутер боша ҳар гуна усулҳоро, яъне ҳар гуна филҳоро дар турник иҷро мекунад. Не ки дар турник, дар буруз, дар замин, дар ҳама ҷо. Оиндан будам ман чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба стрит воркаут дар мактаби кӯчагӣ Нурматов Улугбек. Видеоро поделишся кунед, лайк гузоред ва фикру ақидатонро дар комментария нависед. Рафтем.